ягон кас ошиқ шудӣ ва мехоҳӣ ки ҳама чизе ки ҳис кардаисти бугӯӣ, не ки намедонӣ дар забони русӣ беғайр аз калимаи «Я тебя люблю». ин видео барои ошиқҳо аст. ба видео лайк мондем ва мо сар мекунем. Якумаш, ты мне нравишься. Ту ба ман маъқул ҳастӣ. Я неравнодушен к тебе. Ман ба ту бефарқ нестам. Я неравнодушна к тебе. Ман ба ту бефарқ нестам. Барои духтаро. Я влюбился. Ман ошиқ шудам. Я влюблен в тебя. Ман ба ту ошиқ ҳастам. Я днем и ночью о тебе думаю. Ман шабрӯз дар бораи ту фикр мекунам. ин видеоро ба